бозиҳои даври охири марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонони Осиё дар минтақаи ғарб ба поён расиданд. тими истиқлоли шаҳри душанбеи тоҷикистон баъди 2 натиҷаи мусовӣ дар варзишгоҳи марказӣ ва 3 бохт дар сафар садрнишини ҷадвали гурӯҳи хеш яке аз тимҳои қавитарини хора бошгоҳи Алнасри Арабистони Саудиро қабул намуд. чанд рӯз пеш аз рақобат кулли ҳаводорони тоҷик ба хотири ба Душанбе омадани абарситораи ин бошгоҳ ва дидани футболи хуби бачаҳои тими Истиқлол муқобили Алнаср кулли чиптаҳои бозиро харидорӣ карданд ва дар замони бозӣ шумораи зиёди мухлисон аниқтараш бештар аз 17,000 ҳаводор барои тамошои ин бозӣ омаданд, ки ба бозии мазкур ҳусну шаҳомати дигар зам намуданд. ҳамин гуна рақобати деринтизор шурӯъ шуд ва на он гуне ки мухлисон мехостанд. Луиш Каштро мутахассиси португалӣ ба истиснои Абдураҳмон Ғариб дигар бозигарони ҳайати дуюмро озми майдон намуд. ситораҳои даста Садио Мане, Андерсон Талиска, Леопорд, Секо Фофана ва Отавио дар ҳайати захиравӣ боқӣ монданд. истиқлолиҳо аз ҳамон дақиқаи аввал хатти ҳуҷумро ихтиёр намуда ҳамлаҳои пайҳамро созмон медоданд, вале нимаи аввал бо як зарбаи мустақими анҷом дода аз ҷониби капитани мизбонон хотима ёфт, ки он ҳам ба гол табдил шуд. дар дақиқаи 32 Алишер Ҷалилов баъди иштибоҳи дағали Абдураҳмон Ғариб тӯбро соҳиб шуда аз беруни ҷаримагоҳ бо як зарбаи қавӣ кунҷи поёнии дарвозаи Рашид Наҷҷорро нишон гирифт, ки он ба голи аввали рақобат оварда расонд. нимаи аввал бо тагголи Алишер ба поён расид. қисми дуюми рақобат ҳам бидуни тағйирот оғоз гардид, вале саудиҳо нисбатан дар ибтидои ин нима бозиашон беҳтар гардид ва 15 дақиқаи аввал бо бартарии кулли онҳо паси сар гардид, ки билохира кӯшишҳо ба голи ҷавобӣ оварда расонд. дар дақиқаи 49 Рустам Ятимов ду дафъа пайҳам бо сейфҳои худ дарвозаашро аз гол наҷот дод, вале Абдураҳмон Ғариб дар кӯшиши навбатӣ дарвозаро рахна намуда иштибоҳи анҷомдодаи хешро дар қисми аввал ислоҳ кард. дар идома меҳмонон имконияти бештари голзанӣ доштанд ва Луиш Каштро барои ба даст овардани 3 имтиёзи дигар дар дақиқаҳои поёнӣ Талиска ва Фофанаро вориди майдон намуд, вале дигар дар бозии мазкур голе зада нашуду ин рақобати ниҳоии гурӯҳӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 ба поён расид. ҳамин гуна бошгоҳи Истиқлол дар бозии сеюми хонагӣ низ шикаст нахӯрд ва ҳар 3 имтиёзро дар варзишгоҳи марказӣ аз ҳарифон ситонд. дастаи Алнасри Арабистони Саудӣ аз садри ҷадвал ба даври ҳасфиро хат гирифт ва Истиқлол бошад дар зинаи чорум баромади хешро дар мусобиқа хотима бахшид. мо аввали бозӣ уже мо наметарсидем, барои чӣ ки мо шанс уже барои баромадан надоштем. мо имрӯз барои мухлисон бозӣ кардем. чихе ман гуфтам бе ҳамин се бозӣ ки мо дар хона бозӣ кардем, ҳама благодаря ҳамин мухлисон мо ягон бозӣ дар инҷо бой надодем. ҳама дар раҳмати калон. баъд аз ба поён расидани бозӣ нишасти матбуотӣ доир шуд, ки аз тими Алнаср мураббӣ Луиш Каштро иштирок намуда аз эҳсосоти хоси хеш нисбат ба ҳаводорони бошгоҳи Истиқлол баён намуд ва қайд кард, ки бештар аз бозигарон дар майдон бо эҳтиёт бозӣ карданд ва ба майдон баровардани Талиска низ маънои ба даст овардани 3 имтиёзро дошт, ки мутаассифона онро мо ба даст оварда натонистем. муҳим аз ҳама мо ягона дастае гардидем, ки аз гурӯҳи марг ба даври плей-офф рохат гирифтем. Игор Черевченко, сармураббии даста, ҳамроҳ бо капитани бошгоҳи Истиқлол дар нишасти матбуотӣ баъди бозӣ ба суолҳои хабарнигорон ҷавоб гуфтанд. сармураббии даста дастпарварони хешро барои нишон додани ин бозӣ аҳсану офарин хонд ва қайд кард, ки мо метавонистем бо дастгирӣ бовар накардани ҳаводорони тоҷик соҳиби 3 имтиёз бишавем, вале натиҷаи мусовӣ ҳам муқобили ин тими бартари Осиё моро қонеъ мекунад. Алишер Ҷалилов бошад иброз намуд, ки кулли тавоноии хешро барои ба даст овардани натиҷаи мусбит дар майдон истифода кардем ва мутаассифам, ки пирӯзӣ ба даст наовардем, вале як ҷанбаи хушҳолкунандаш ин аст, ки мо 3 бозии мусобиқаро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе набохтем ва ин як дастоварди хубе барои кадри фаннии тими Истиқлол мебошад.